ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарони азизу хоҳарони меҳрубон, ин рӯзи саиди ҷумъаро ба ҳамаи шумо табрик гуфта, дар корҳоятон муваффақият ва дар ҳар пастӣ ва баландии ҳаёту зиндагии шумо сабри ҷамилро аз даргоҳи Аллоҳи зулҷалол баҳратон хоҳонам. дар рӯзи ҷумъа як соате ҳаст ки дар он дуои инсон иҷобат мешавад. дар рӯзи ҷумъа як соате ҳаст агар бандаи мусалмон ҳамон соатро ёфта ҳар чизе аз худо пурсад барои ӯ ато мекунад. донишмандони дин мегӯянд ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам кадом соат будани онро муайян накардааст, мутлақ гузоштаанд то ҳама ин рӯзро инсон бо зикри худо ва намозу тоату ибодат гузаронад. ба гуфти аҳли илм дар бобати он соат ду қавли саҳеҳ аст. якум, вақте ки имом ба минбар мебарояду намоз тамом мешавад, дуо иҷобат мешавад ва қавли дигараш ҳамин аст ки баъди намози аср ибни қайюм мегӯяд. сухани пурқувваттар дар ин аст ки инсон баъди аз намози аср то намози шом дуо кунад, иншааллоҳ дуояш мустаҷоб мегардад. пас биёед азизони дил, мову шумо низ дар ин рӯзи саиди ҷумъа тоату ибодат ба ҷо орем, бо зикри Аллоҳ бошем, то ин ки дуо кунем Аллоҳи зулҷалол дуои моро мустаҷоб бигардонад. дуои хайр дар ҳаққи бандагони Аллоҳ. парвардигоро, ту худ гуноҳро дӯст намедорӣ, бахшиданро дӯст медорӣ. парвардигоро, ту худ бандаи гунаҳгорро дӯст намедорӣ, аммо бандаи тавбакунандаатро дӯст медорӣ. илоҳо бо бузургӣ ин рӯзи саиди ҷумъа ба даргоҳи ту даст ба дуо мебардорем. дуои моро мустаҷоб бигардон. парвардигоро, ҷамъи гуноҳҳои моро хоҳ қасдан кардем, хоҳ саҳван, хоҳ пинҳон кардем, хоҳ ошкора. ё Аллоҳ, ба таҳқиқ донандаи ғайб ту ҳастӣ. ҳамаи гуноҳҳои моро бибахшоӣ, тавбаи моро ба даргоҳат қабул бигардонӣ. моро аз азоби қабр, аз азоби рӯзи қиёмат ва аз азоби оташи сӯзони дӯзах наҷот бахшӣ. илоҳо парвардигоро, ягона дари раҳмат дари туст. аз раҳмати худ мо бандагонатро бенасиб нагардонӣ. ё Аллоҳ, ба раҳматат умедворем, ба дидори ту ва расулат Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам зорем. ва дар ҳаққи он бародару хоҳарони муъмину мусулмоне ки имрӯзҳо дар зери ранҷу шиканҷаҳои душманони дини ислом қарор доранд, дуо мекунем ки худои бузург он бародару хоҳарони муъмину мусулмони моро аз зери зулму золимҳо раҳо бигардонад ва бар ҷамъи душманони дини мубини ислом муъмину мусулмонро ғалаба, пирӯзӣ насибу рӯзияшон бигардонад. душманони Қуръон ва исломро несту нобуд бигардонад. дини исломро ва пайравони ин динро пурзур ва боқувват бигардонад. Қуръон китоби илоҳиро сартосари олам мушарраф бигардонад. ҳамеша ҳар куҷое бошанду бошед. азизони дил, худованд раҳиму меҳрубон нигаҳбони шумо бошад. омин. бирахматика ё арҳамар роҳимин.